май рӯзи конституция сарқонун. рӯзи ғалаба бар фашизм. 9 май рӯзи вай чиқар меган ҳозир рӯзи вақте ки ҷанг тамом мешавад. Кадом ҷанг? ҷанги бузурги ватанӣ. Ҳамин ҷанги бузурги ватанӣ миёни кадом давлатҳо буд? миёни кадом давлатҳо? Хай вақташ бад. 9 май рӯзи вай артиши миллӣ. Не. 9 май соли 1941 вай. рӯзи душанбе. Иди ғалабаи кадом кишвар? иттиҳоди шӯравӣ ба германияи фашистӣ. Дар кадом солҳо? соли 1945. 41. ҷанга 41 сошад та 45. 45 рӯзи уже ба охир расидани ҷанга. Ғалабаи кадом давлат? Давлат Тоҷикистон. Тоҷикистон? Бар зидди кадом давлат? Ба кадом давлат ғалаба буд расивад? Ҳам Тоҷикистон аст ча. Чӣ хел ғалаба буд расивад? Кадом Ғалабаи ғалаба? ҷанговарон. Ҷанговарон? Ҷанговарон бар зидди ки ғалаба расиваданд? Барои қишлоқ. Барои давлати худаш. Бар зидди кадом давлат ҷанг карда ғалаба расиваданд? Барои давлати ёбуд кардани давлати худаш. Як дақиқа мумкин аст? Не якаҷа наҳатикама не бахшиш. Демажени. рӯзи ғалаба. Ғалабаи кадом кишвар? ҷанги бузурги ватанӣ. ҷанги бузурги ватанӣ миёни кадом давлат буд? миёни Россияву Осиё миёнаву ҳамин давлатҳо ва Олмон. Дар кадом солҳо? 1941 ва 45. Бале. Кадом рӯз аст наминам? Рӯзи душанбе. Рӯзи душанбе. 9 май. рӯзи иди ғалаба. Иди ғалаба? Иди ғалабаи кадом кишвар? Кадом давлат? Иди ғалабаи Тоҷикистон? Бале. Ғалаба ба кадом давлат буд расивад ғалаба? Чӣ хел ғалаба буд? яъне намедонам. 9 май. Кадом рӯз аст? Кадом ҷашн аст? Рӯзи истиқлолият. Рӯзи истиқлолият? Рӯзи ҷашни бузурги ватан. Ҳамин 9 май кадом рӯз аст мебинед? рӯзи истиқлолият. 9 май рӯзи истиқлолият? 9 май. Бале, 9 май. 9 май. рӯзи фалак. рӯзи фалак. Рӯзи фалак? 9 май? Бале. 9 май да. Кадом ҷашн аст? Кадом рӯз аст? Иди ғалаба. Иди ғалаба? Ғалабаи кадом давлат? СНГ. Союз. Союз Социалистик Республика. Дар кадом солҳо гуфтам? 1945 сол. Ғалаба соли 1945 сол? Бале. Ҳамин ҷанг миёни кадом давлатҳо буд? Германия, Россия, Қазақстон, Тоҷикистон, Советский Союз, Америка, Франция и Германия. Хеби ҳам хебудо. ҷанг миёни гуфта меёни кадом давлатҳо дақиқан буд? Дақиқан дар байни ду давлат, Германия ва Россия.